дар нашри навбатии бахши аҷоибот мо дар мавриди 5 забони маъмултарин ки муошират бо ин забонҳо зиёд ба назар мерасад ба шумо маълумот медиҳем. дар ҷаҳон зиёда аз 7000 забон мавҷуд аст, аммо 5 забони машҳуртарин инҳо мебошанд. дар мавқеи панҷуми бахши аҷоибот қарор дорад забони арабӣ. забони арабӣ дар 58 кишвари ҷаҳон истифода мешавад ки 267 миллион нафарро дар бар мегирад. шумораи бештари арабзабонҳо дар Арабистони Саудӣ, Ироқ, Кувайт, Сурия, Лубнон, Урдун ва Миср мутамарказ шудаанд. панҷшавии забон аз он иборат аст ки бо ин забон Қуръони Карим навишта шудааст. зинаи чоруми бахши аҷоиботро забони испанӣ касб намудааст. бо забони испанӣ 31 давлати дунё гуфтугӯ мекунад ки 427 миллион нафарро ташкил медиҳад. забони испанӣ забони расмии ташкилотҳои байналмилалӣ ба монанди Созмони Милали Муттаҳид, Иттиҳоди Аврупо ва Иттиҳоди Миллатҳои Амрикои Ҷанубӣ мебошад. ин забон имрӯз хеле маъмул гаштааст. дар ҷои сеюми бахши аҷоибот мавқеъ дорад забони ҳиндӣ. бо забони ҳиндуӣ 490 миллион нафар муошират менамоянд. бо ин забон Ҳиндустон, Непал, Бангладеш ва Покистон ҳарф мезананд. бисёриҳо пешгӯӣ мекунанд ки забони ҳиндуӣ ба зудӣ ба гуфтугӯтарин забон дар ҷаҳон табдил хоҳад ёфт ва аз Чин пеш мегузарад. дар мавқеи дуюми бахши аҷоибот забони англисӣ ҷой дорад. забони аз ҳама паҳнгашта дар ҷаҳон ки 106 кишвар аз он истифода мебаранд, ин забони англисӣ мебошад. муошираткунандагони ин забон ба 600 миллион баробар аст. забони англисӣ дар Бритониё забони расмӣ ва ибтидоӣ мебошад. сокинони Ҳиндустон, Ирландия, Зеландияи Нав, Канада ва Филиппин низ ҳангоми муошират бештар аз ин забон истифода мебаранд, ҳоло он ки забонҳои расмии худро доранд. инак ба зинаи ифтихории бахши аҷоибот расидем. зинаи аввали бахши аҷоиботро забони чинӣ ишғол намудааст. истифодабарандагони ин забон ба 1.3 миллиард нафар рост меояд. забони чинӣ ин забони расмии ҷумҳурии мардумии Чин, Тайван ва Сингапур мебошад. забони чинӣ дар ҷаҳон мушкилтарин ба шумор меравад ва яке аз 6 забони расмии Созмони Милали Муттаҳид ба шумор меравад ва ин забон имрӯз дар ҷаҳон мавқеи худро беш аз пеш устувор менамояд.